Дӯстон, номи ман Зарина. Ман ба шумо чӣ тавр аз сирояти нави коронавирус ва зуком ҳифз намуданро нақл мекунам. Дар оилаи мо ҳар рӯз хонаро рӯйбучин мекунанд. Ҳамроҳи падарам ва модарам ман тез-тез бозичаҳои худро ба собун ё сода мешӯям. Шустани бозичаҳо барои нобуд сохтани микробҳо, ки боиси ҳар гуна бемориҳо буда метавонад, ёрӣ мерасонад. Бо маслиҳати падару модарам ман хӯроки хуб мехӯрам ва зиёд оби гарм менӯшам. Ва шумо ҳам бояд хӯроки хуб ва бисёр об ва шарбатҳо нӯшед. Бегоҳӣ барвақт хоб мекунам. Барвақт хоб кардан қувваи муҳофизавии баданро мустаҳкам мегардонад. Дӯстон, ин маълумотро албатта ба падару модар, бародар, хоҳар ва дигар дӯстони худ расонед. Салом, дӯстон, номи ман Зарина. Ман ба шумо чӣ тавр аз сирояти нави коронавирус ва зуком ҳифз намуданро нақл мекунам. Аз ҳама муҳим, тез-тез дастонро ба собун шустан лозим аст. Илтимос, дастонро ҳангоми аз кӯча ба хона даромадан, баъд аз бозӣ, пеш аз хӯрок хӯрдан ва баъд аз қазои ҳоҷат шӯед. Собунро ба каф резед, дастонро ба якдигар нағз молиш диҳед ва бо об нағз шӯед. Ба ин қадамҳо пайравӣ кунед. Ба ин қадамҳо пайравӣ кунед. Ба дастони ифлос, ба чашм, бинӣ ва даҳони худ нарасед. Дӯстон, ин маълумотро албатта ба падару модар, бародар, хоҳар ва дигар дӯстони худ расонед. Салом, дӯстон, номи ман Зарина. Ман ба шумо чӣ тавр аз сирояти нави коронавирус ва зуком ҳифз намуданро нақл мекунам. Ба ҷойҳое, ки одамони бисёр ҷамъ мешаванд, наравед. Агар ба шумо ба берун баромадан лозим ояд, либоси гарм ва ниқоб пӯшед. Ҳангоме ки ниқобро мекашед, аз ёд набароред, ки ҳатман дастонро ба собун шустан лозим аст. Аз нафаре, ки сулфа ё атса мезанад, худро дур гиред. Агар шумо сулфа ё атса мезанед, бинӣ ва даҳони худро ба рӯймолча пӯшонед ва рӯймолчаи истифодашударо фавран ба қуттии партоф партоед. Ё шумо метавонед сулфа ва атса занед. Ин тавр, дӯстон, ин маълумотро албатта ба падару модар, бародар, хоҳар ва дигар дӯстони худ расонед.